Dushanbe Production. Kuchai ma nesai уже ранги авала ба баргои зарди рехта раҳсози сарканакни Kuchai ma nesai уже ранги авала ба дин намози шом қати бачо ба ҷо шавакни Ҳама калон шидан алкаша наша кашидан уқобои куча кабутаракои хат кашидан Ҳама распад шидан ай ҷураги даст кашидан барои ки зиндагия мара ҳарса кашидак барои ки нашидак ба диплома аттестат да системат профи феъли нафорид раиста барои ки туғри намегира ойлик ба қалин алубой пацани ёш хоҳа туи биқаги якас дохил шидак якас ғариби ҳуй хурд уш арӯзша туи накарде туи арӯзша хурд чашми пӯшида ҷогада неки бедорай моз чико кунам куҷо барам зиндагӣ бишава соз қинай пасан будан да кӯдакит гапзан будан ба соҳиби зан будан кришаи фарзанд будан қинай мардак будан бихе ҳар саҳар бидав ай пайи ризқи рӯзии хидати хонаводат асоб будан зери дасти падару модар криша будан да тори сари зану фарзанд қинай мардак будан барои ки дар хона кадоме гӯш намона ту надори баҳона гӯш нака ҳар ялоха ки чӣ мегата поха ҳичка бе ҳичи даста нагира гӯза шӯе поха машону мате то шонашета шона нарас ма донам чи ай ҳаёте надори ягон кас ма бишак кардам дубора гаштам простимам ғайри дасти мухлис ягон даст надидам пастимда акаи ма мухлисмай додари ма мухлисмай ай дуриям да барман мекунам ҳисма соф недагон мара сабер мета чо кадан ма мусиқи ҳарома мегабля будум медонама эдод дари танай дарун баришинамай пишти зали консерт баролтам сер кардам шикама ишқама кӯчаи камбағалда надидам ягон бор неки чанд камбағала дидам мада бандидор неки ту бародар нева ту тарозу буде бала кӯчаи ҳақна меҳмонша тарки кӯчаи хайпулайка